Салом алейкум мардум, ма Parviz, ай Нью-Йорк. Як чанд муршид вообще связ набромада будум, бахшиш камтар корон буд. Одамое ки Америкадаян ва ё мефаҳманд ки ҳамин вақту соат Америкада бисёр қадрш баландай. Лекин несмотря на это, ҳамин подпискаотону, паддержкаотону, комментариҳои, лайкотон кати ма як намуд мотивация шуд барои ма, барои давом додани ҳамин канал. Мерем ирӯза мавзӯъ дар бораи Маош меша. Ин видео ма чанд кашидам, ҳаракат мекардам, шумо да хушрӯ када нишон тиҳум, лекин насибу тақдир да ҳамин рӯз да будааст. Мерем дар бораи Маош ма як куто карда фаҳмонум. Пешаи сар кардани ҳамин мавзӯъ ма як история нақл кунум. Ма вақти дадам да телефон кардам, да акмо айнигиҳо додо мегем ки ман телефон кардаму додо гуфтум ма ҳамхе як фирма кушоданиум, бизнес карданиум дар Нью-Йорк. Фоидаш як моҳда тақрибан 2 то 5 ҳазор доллара мебарам. Ман да додом гуфтам ки бачам ту як бор зарарша ҳисоб ку, баъд мада телефон ку. Анаку барои чӣ гапа гуфтум, шиштум хона даю ҳам зарара ҳисоб кардам ки ҳақиқатан ҳамин бизнес уқа бизнеси фоидаовар нест. Ҳамин ҳисоб фикрма гардондум. Ин масъала барои чӣ гуфтум? Барои ки пеша ягон бизнеса сар кардан, пеша фоида ҳисоб кардан, шумо бояд зарара ҳисоб кунем. Чӣ ба ма ҳамин гапа шумо да гуфтаистам, охири видеода ман фаҳмонда метавонам чӣ ба ҳамин гапи ма кати Маоши Нью-Йорк сравнит кардастам. Мерем ина қафом да дидастам манхет на боло қариб 20 этаж даём, 22 этаж. Мерем тоҷико дар асос бачаи ай Тоҷикистон омадаги оилаҳо, ай Тоҷикистон омадаги одамо дар Нью-Йорк агар статистика кати равен, ай 1000 оила масалан бисёриҳо таксида кор мекунанд, убер драйвер, такси драйвинго, бисёриҳо мебиёянд кор мекунанд, ҳаракат мекунанд, таксида бироянд. Баъзе гурӯҳои бачаҳо ҳаст, гид кор мекунанд дар Центральный парк. Центральный парк где-то ҳамун территория на ҳамун тараф да, гирду атроф агар нигоҳ кунед, ҳамун территория да, пуштини здания да, як Центральный парки калонтарин. Бисёриҳо дар онҷа бачаҳои мо гид кор мекунанд, бисёр аз тарафи суғд. Баъд як қисми дига бародаро бошад, дальнобойше кор мекунанд. Яъне фарқият ин се кор дар Маош, дар вақту соату тарзи кор кардан. Масалан гид кор кунен сезонни кораи зимистон хунукай корш вазбин осон нест. Гид гуфта чӣ мегӯям, велосипед кати туристоя масалан территорияи Нью-Йорка нишон метиҳанд, кори осон нест, кори вазбинай. Хай оиликуш нағз, лекин сезонни, то есть шумо зимистон отдих мекунед, тобистон праздникҳо да зур кор мекунед. Такси боша, масалаи такси як кори убер боша, як лотарея да. Барои ки законошон пеш шофёр дар кор буд, ино шофёрро нанимат кардан, коргар бисёр шид, аку нозшон бисёр шид, аку коргароя филтр кардистанд. Англиси намедона, ягон хемалеши движение мекунад, шотшона маҳкам кардистанд. Як лотарея да, рискований. Ана дальнобойшико боша, дальнобойшико ҳам коруш нағз, пеш зур буд, ҳозир боша камтар сус шидаист коршон. Айсоби санкция, айсоби ами политический архил чирошон, хай надрома политика да лучше. Ему исоб камтар коршон сус шид. Лекин вай ам кори осон нест, масалан за рулём мешинен, мақсад рӯз дар рӯз за рулёмен. Оиладор одам да камтар қиинтарай. Лекин корш нағз, кори ганда нест. Ҳамин се кор дар асос в основном бачаҳо ҳамин коро да кор мекунанд. Ма чӣ гуфтанем бародарое ки шумо Нью-Йорк мебиён, масалан ё грин-карта кати Амрико омаданен, ҳаракат кунен кори постоянни да ёбен. Ана такси масалан дига корора метавонед дополнительный кор дуроен. Барои ки на такси ҳам диден ягон паданалш мешина, ягон кори безеб мекуна, ягон ариза менависа болои шумо, ягон хел жалба мекуна, шотона маҳкам мекуна, шумо қариб як ҳафта, 10 рӯз, 20 рӯз, смотря чӣ хели нарушение кардаген нисбати клиент, ва ё метавонанд гиранд, просто тупа маҳкам кунанд шотона. Пешаи оли ки вай бародара шумо да кӯтоҳ карда фаҳмондан, мехостум шумо да дар бораи системаи маошгирӣ, системаи маош додани Нью-Йорк фаҳмонда тиём. Дар асос дар Нью-Йорк якчанд намуди оилик ҳаст, да, якчанд намуд шумо да оилик мерасонанд. Бисёри супермаркет, бисёри корхонаҳо шумо да чӣ кати метиҳанд, пули зинда метиҳанд, ки ин неофициалниай, барои ки вай пули зинда да шумо налог намеспорен давлат да, ин чиз нелегалниай. Ма аку нелегални чизоя намехоҳам шумо да нишон дода, ёд додан, фаҳмондан, барои ки
як давлате аст ки ягон нарушение кунӣ арз меқапонта да. Барои ҳамин қапонам документотон кати проблема меша, паспортгирӣ, гражданство кунӣ проблема меша, ин чиз дар кор нест. ҳаракат кунен мақсад легальни корш кати кор кунен, барои ки давлати шӯхӣ мекардагӣ нест. Масалан нарушение бисёр кардагӣ нест, иҷа ихе нест, тағабозӣ нест ки ҷа ягон гапат бидавам, иҷа ҷараста мебурам. Дар бораи ду намуд чеки дига гап мезанам, якаш W2, якаш 1099, яъне W2 и 1099. W2 як намуд чеки ҳаст ки корхона вақти шумо дар маоштон наметавад автоматӣ ай маоши шумо маҳсулоти коритон давлат да пули налогтон наметавад автоматӣ, ай шумо напурсида худаш ҳисоб мекунад система, пултона давлат да мегзаронад. Дар давоми 1 сол чанд суме ки давлат да гузашт, шумо да корхона отчётша метавад. Шумо ҳамо отчёта гирифта пеши бухгалтертон мерен, бухгалтер нанимат мекунед, мерен бухгалтер ҳамо отчётотона гирифта расходотона ҳисоб карда мебарора, давлат да пешниҳод мекуна. Комитети налог жда, налогови комитет жда пешниҳод мекуна, анам вақт ҳамон именно андоз налог расходотона ҳисоб карда мебарора бухгалтеру метавад. Масалан шумо дар давоми 1 сол бисёр расход мекунед, хӯрока, роҳ киро, либоса, телефон, там пули бензин, пули хондани бачаҳотон, пули больница, пули ин ҳама ҳамин да бухгалтер ҳисоб карда метавад. Дар асоси ҳамун расходотон давлат ҳисоб китоб мекунаю, шуморо расвайтона мебарора. Масалан мебинад ки шумо як масалан студенте мо аз шумо бисёр пул гирифт, ҳамуна ҳисоб карда мебарора расходотона кати доходотону, ҳамун зиёдтие ки аз шумо зиёд гирифтагиай шумо да вазорат метавад. Яъне ки ҳаст бачаҳои студентое ки безананд муҷаррадо 4000 то 7000 то даже ҳаст то 9000 мегирифтаги бачаҳо ҳаст ай давлат. То есть 1 сол шумо кор мекунед, отчёта метавед, давлат шумо да ҳамун то 9000 обратно шумо да метавад. ҳаст оиладор одамо, ай оиладоро боша ай 7000 сар меша то 14 то 15000 метавад. хай ҳаст баъзе оилаое ки фарзандшон худо нишонате инвалид, ҳаст одамое ки фарзандшон мехона, ҳаст оилаое ки ҳеч кор намекунад, як худи мардина кор мекунад. Дар вай момент давлат шумо да пул метавад. ҳамуро расходотона ҳамин хеле ки студент кард, шумоям бояд ҳамин отчётотона бухгалтер мекунад, меспора давлат ҳамин ҳисоб карда шумо да обратно пултона мегардона метавад. Ана 1099 чек боша ихел нест. Давлат яъне ки 1099 да шумо вақти кор мекунед, аммо корхона шумо да 1099 метавад, шумо бе налог, то есть ойликтона ба пуррагӣ мегирен. Налог палогш кати якҷоя. Дар охири сол боша шумо бухгалтера нанимат мекунед, карточкаотона, банковски картотона метавед бухгалтерда, парол маролотона метенша ва ҳама расходотона мебарораю, мега бародари азиз, ту дар 1 сол масалан 30000 кор кардӣ, 15000 расход кардӣ, ай 15000 мондагит масалан бародар эҳтиромӣ бояд давлат да сумтӣ. Баъд ҳама ҳисоб мекунанд, шумо пул метавед. Яъне дар вай момент шумо метавонед ки 4000 давлат шумо да натиҳад, шумо давлат да 3500 метавед. Аку фарқиятша фаҳмен, ай фарқияти W2 1099 дар ҳамин ки дар W2 давлат шумо да пул метавад, а 1099 да боша шумо 1 сол дароз пултона ба пуррагӣ мегирен, налог намеспорен, лекин охири сол да шумо давлат да пули налоготона метавед. Ай расходои кардагитон, ай фоидае ки ай расходо мебарояд шумо давлат да метавед. Вақте ки шумо W2 да кор медороен, чектон ойликтон тариқи W2 метавад, дар вай момент корхона бояд шумо да ҳамин закони худи ҳамин закони Нью-Йорк кати корхона бояд шумо да $15 минимум тия. ҳозир гап-гапа ки 2020 да бояд 18 кунанд, лекин гап-гапа мумкин шава, мумкин не, лекин по минимуму бояд $15 то 40 соати коритона тия. Ай 40 соат зиёд ки кор кардем, уже вай овертайм меган американцо, вай уже бояд шумо да 1,5 оклад зиёд тиҳанд. Масалан 15 гирифтеста бошен, агар то 40 соата, ай 40 соат зиёда уже бояд шумо да 22,5 ҳисоб кунанд. Агар $20 ойликтон боша маоштон, уже $30 мегирен коритона, ай 40 соат зиёд шуда.
ихе корхонаҳо барои ҳамин бисёри вақт корхонаҳое ҳаст ки рӯзои ҷумъа то ҷумъа кор мекунем. Чӣ хеле ки ҳозир ма вай бародарро чекша нишон метиҳам, ҳамҷода мефаҳмем. баъзе корхонаҳо ҳаст ки рӯзи шанбе якшанбе кор файрод мекунанд, неки баъзе корхонаҳо файрод намекунанд. Именно ҳамин ҳисоб, ҳисобе ки маоши шумо зиёд меша, 40 соат зиёд кор мекунем. Масалан ҳисоб кунед душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа шумо кор кардистен, обши 40 соат кор мекунед, хона ҷавоб додиста. Ана агар шумо шанбе якшанбе ҳам биёен, вай уже 60 соат меша. Вай 60 соат ҳам кишид, ҳисоб кунед 20 соаттон $22, худаш $400 уҷа корхона бояд шумо да барои 2 рӯз тия. Вақте ки вай масалан дар 3 рӯз шумо да метия, як рӯз бой метия. Барои ҳамин бисёри корхонаҳо дар Америка рӯзои ҷумъа, шанбе, якшанбе, ҷумъа каротки ден, а шанбе, якшанбе файрод намекунанд. Лекин ин аз шумо ҳам зависиста. Корхонаҳо файрод мекунанд. Дар кадом момент файрод мекунанд? Вақте ки шумо ягон опити коритон калона, ягон одами масалан англисидонен, опити кори зур дорен, корбуд кунем, масалан як кора метия, баъзе одам як кора дар 2 рӯз мекуна, шумо да метия, шумо дар 1 рӯз кардестен. ихе моментода корхона шуморо файрод мекуна, барое ки метарса ки шумо дига корда меброен мерен. ҳамин ҳисоб бачаҳое ки мебиёен, шумо ҳаракат кунед, худтон камтар нишон тиҳем, мақсад дар вай момент ойликатон зиёд меша маоштон. ана ку дар бораи соат гап задем, дар бораи чек гап задем, дар бораи праздникошон гап задем. Дар бораи праздникошон Америкада закон превыше всего. Масалан шумо мусулмонен, шумо ҷуутен, шумо христианен, фарқ надора. Праздниктон боша, праздники именно ай тарафи дини праздник боша, шумо метавонед ба ҳазир омада ай руководство, ай директоротон ҷавоб гирен, набиёен. Даже мактабошон дар вақти Рамазон, дар вақти иди Рамазон иди шарифи Рамазонда ҷавоб додан бачаҳои мусулмона. ҳамчунин дар масалан ҷууто праздникошонда ҷавоб метия гудакоя. Яъни вақти одиғда метавонед набиёен. Ман мехонам, ман метавонам дарс наравам вақти Рамазонда, идда ёки иди Қурбонда метавонам наравам. ҳамун ҳисоб ин чизода ино беҳад чӣ хегӯм уқа аҳамияти сахт наметиҳанд. Праздник боша, значит ин праздник. Чизе ки религиозное ва ё ҳама вақт ҳурматшон дар болое да. Масалан ина мо вақтои намози ҷумъа рафтандаям корхона ҳичи намега. Мо ҷавоб мегирем, мерем соатҳои 12-1 масалан ай кор меброем, 1 соат мо ҷавоб метиҳанд, мерем, мехонем, мебиёем. Бисёр вақт корхонаҳо пулшам метиҳанд. Барои ки шумо намоз мерен мехонен, пулша метия. Списат намекуна. Масалан дуромада дуруни кабинетам намозхонӣ даем, ягон кас ягон чи против кардан ҳаққш нест. Агар ягон ҷода рафта муроҷиат кунем ба корхона лицензияша отменид мекунанд. Ин масъалашда иҷа камтар строгай, и фикрша даже фикрам накунем ки иҷа биёи намоз намемонанд, ихе гапон нест. Авайда дилпур омадан гирем. Дар бораи либосаву дигаш, агар стройкада кор кардаиста бошен, иҷа системаи дига аст, бояд специални туфли, каскау, масалан брижакати мумкин нест омадан, барои ки стройкаяй, шортикати ҳам мумкин нест. Ана масъалаи масалан коргарои политсейскиошон кати татуировкау, ҳалқау и чизо кати мегарданд. И чизо масалан уқа чи нест, ин чизо давои беҳад сахт аҳамият наметиҳанд. Агар корхонаи масалан строителинда кор кардиста бошен, юридически корхонода как адвокат кор кардиста бошен, ягон хел ҷои бизнесмено бошен, хай вай вақт уже бояд шумо камтар либосотона аҳамият тиҳен. Агар частни корхонаонда кор кардиста бошен, аҳамият наметиҳанд. Масалан маълими ман мебиёяд, вай аҳволша мебинӣ, курташ утюг кардаги нест, брюкш каҷала, носкиёш ятиш дига, даже аҳамиятам наметиҳад. рӯзи яташ омада костюм, маълима костюмуш так жанхи даридаги. Яъни ҳеҷ кам ҳечи гуфтан ҳаққиш нест, вай коре мебиёяд. Вай шумо илм омӯхтан омадист, вай шумо омада иҷа моделер кардани нест, масалан шумо ягон показ мода намебурора, и чизода, ҳамин чизошда и чиз вообще дилтон пур боша, и чизода вообще аҳамият наметиҳанд. Нью-Йорк да мода гуфтани гап нест. Мо дар бораи маоши бародар нифаҳмонуму, баъд ҳамин кӯтоҳ карда плюс-минус $10-20 кати ман расходошам минус мекунем. Охири видеода шумода ма математически ҳам ҳисоб кардан метиҳум, фоида обши чанд қадар шумода мемона. Масалан бинен, шумо ини бародара чекша ман бировардум, бинен вай бародара соати кориша бинен. Масалан ден рӯз душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе ҷумъа кор кардистай, яъне 48 соат кор кардистай, 40 соаташ 15 рафтистай, 2,5 соат пули обедша минус кардиян, 8 соат масалан овертайм кор кардага 22,5 ҳисоб кардистай. Дар охири сол агар поёна нигоҳ кунед $50
ай бародар удешка кардагиян унҷа бо налог списат кардагиай бо $50 удешка кардан итого $570 бародари мо кор кардааст. Аку $50 ай чи удешка кардагиян и ба филм строительни корхонада кор мекунад барои инструментош корхона метя и ҳар ҳафта ай шумо ам пули инструмента ай шумо списат мекунад. Яъне ки 50 агар 250 бошад дар давоми 5 ҳафта ай шумо $50 списат мекунад инструментҳо ай шумо мешавад. Яъне якбора барои вазби нағалтидан коргар жда ва ям хеле уступкада меран ё ки ягон пули сертификат барои стройкада кор кардан ягон хел сертификата ино списат мекунанд. Ин якта сертификат дорад нишон метавонам ошая да агар масалан нагирифтам ё да кисамода аз шумодан ошаям нишон кунам карточкаи именно оша чӣ хеле меша шумо бояд ки корхона вақте аз шумода нишон метавонам шумо вақте ки строительни компанияда кор мекунед шумо бояд рафта дарс гузарен 15 соат ё ки 30 соата дарси безопасности гузарен оз ба филм Тоҷикистон сар шидаga не хеле 30 соата дидем ҳамин чиз қимата $225 баъзе корхона ҳаст $300 баъзе ҷо мерен $400 ҳамин чиза корхона шумо да 50 кадан метия 50 ай шумо мегира 50% корхона метия яъне ки мақсадшон да чие ки шумо мақсад кор да истен ҷалбнок мекунад шумо агар корхона як бора шумо $500 снимат кунад шумо меги ки вара уже кор нагада ту $500 айма гирифти гуфта рафтагитон мумкине мисаб корхона 50 ба 50 мекунад лекин ба шарте ки шумо бояд давай корхона зиёда аз 6 моҳ кор кунед. Яъни бародара бинен $570 плюс бо $50 агар ҷамъ кунед $620 дар як ҳафта кор карсадай ин минимум бародаро ин минимум ойлике ки шумо дар як ҳафта метавонед дар Нью-Йорк гирен ин минимум чӣ хеле ки ман гуфтам ку аввал ман зарарша ҳисоб кунем гуфтестам анами любой одаме ки Нью-Йорк мебиёя плюс минус $50 ай ҳами кор зиёдтар ойлик мегира аку барои чӣ ман гуфтестам ами минимум аку чӣ хел гум то охири умртон ахи кор намекунед масалан минимални гуфта ман шумо дар давоми ами 4 моҳ 5 моҳ то 6 моҳ ай худи одам зависита ай худи ҳуҷҷатгузоришу ай дигаву дигаш одамое ки Нью-Йорк мебиёнд минимум ҳами этап мегзарен яъне ки набинен шумо права мекунед вақт мера 1 моҳ вақт мегира оё шумо мегзаре вождение намегзарен и вақт мегира грин карта кардан вақт мегира банковский карта зад мекунед социальный номертона и ҳамин чиз процесси коритон кати ҳами вақт мегира вайнам ду бародаре ки ай Тоҷикистон омадан документашона кардем ина дар давоми 4.5 моҳ ҳар душам таксида биромадан якташ ина маштукай мекунад якташ такси биромадагия хай нисбатан ойликшон нақс шид нисбатан озодтар худшона ҳис кардестан. Тунустона ҳал мекунед страховкатона то документҳои банк документи грин карта социальный номер дарс мерен оё шумо дарса мегзарен оё экзаменоя меспорен намеспорен ҳами вақт мегира 6 моҳ вақт мегира то 6 моҳа шумо ҳами 600 500 700 мегзарен ихе нест ки 1000 2000 хай мумкин ягон хештон бизнесмена ягон ҷуратон ягон кори хушрӯтарда мемона мумкин вай моменда шумо то 700 800 гирен яъни ҳеҷ гуфта намеша ман минимални одамое ки опыт надоранд одамое ки англисӣ надоранд одамое ки шинос надоранд одамое ки хеш табор надоранд ҳамаи шумо ҳами этап мегзарем ҳами 400 сар мешавад то 700 анаку чӣ гум агар оиладор бошен ини бародара диден оиликш $620 барое ки як худша муҷаррада агар шумо оиладор бошен шумо мумкин $50 зиёдтар гирен масалан 700 мегирен масалан 650
амуда пеш омадан амия ҳисоб китоб кунен, ақидатуна бирорен, мақсад расходотуна ҳисоб кунен. Амуда гуфтум ки аввали видеода шумо бояд аввал ҳамаи зараруро ҳисоб кунен. Барои ки бисёри мо кала монда як фикрае ки мо Америка мебиём $3000 кор мекунем дар як ҳафташ. Мекунен, намекунен не. Ҳаст одамо кор мекардаги одамо ҳаст дар як ҳафта, лекин муҳлат мегира 6 моҳ. Лекин дар ҳамин 6 моҳ шумо бояд расходотуна кунен. Амуда анами видеои мана нигоҳ кунен, хато намекунен иншоалло. Аку опити макати ман бисёр рафиқом саҳар мебироянд, соатҳои 4 таксида мебироянд. Ина бинен соати 4 то соати агар коршон сар шавад, соати 4 таксида мебироянд то соати 8 $100 кор мекунен. $5000 бо часпи ка одамо аэропорт меран, дута рейс мекунен, на $50 кор карден бигзор. $50 аиҷа кор мекунен, $150-160 аи кортон кор мекунен, ин меша $200 дар як рӯз кор мекунен. Яъне ки кори дополнительнитон $50 ам боша, як 7 рӯзда меша $350. Яъне ки 350 4 зарб занен, худаш ина бинен қариб ки $1300-1400 меша. 350 4 зарб занен, хутон фаҳмена ки пули гуфти американцо at least пули хонатон мебирояд, ё ягон расходои хӯрокаву дигар чизотон мебирояд. Бигзор 2 рӯз кор кунен, бигзор 3 рӯз кор кунен, дар такси $50, $150, дар 4 ҳафта меша $600. Яъне ки пули хӯрока, пули либоса мебирояд. Ҳамун ҳисоб бародарое ки Америка мебиёен, ҳаракат кунен, кори постояннида дуроен, барое ки ин бародарам кор кард $600, $450 кор кард дар як ҳафта. Ҳисоб кунен 4 ҳафташ масалан $600 гирен, агар 4 ҳафташ меша 4 ҳафтаи 600 4 зарб занем меша 2400. уҷа метя пули хона, масалан агар квартиран боша $500 то $700 метя, пули хӯрока масалан ҳар ҳафта ҳар моҳатон қариб $300 расход мекунем хӯрокада, дорожни расходотон $100 то $200, масалан либоса пӯшиётон агар модни пӯшен гарден, агар пул камӣ мекунад, нега агар экономкада пӯшен, агар масалан либосада наски ягон такпӯшитон як чизи масалан курткатон ягон чикати агар $50 то $100 расход кунен, ҳамина ҳамаша ҷамъ кунен, оянда охирда шумода мумкин 1000, мумкин 500, мумкин $700 ғалтада. Ҳавайда пеши Америка омадан аввал ҳисоб кунен, зарартона бирорен, оё шумо ҷои гармтона партофта Америка мебиёен барои $400, ё ин ки мақсад ҳамун ҷоитонда месишен. боқӣ ҳамуқа гап ягон саволотон боша дар бораи Маош, дар бораи кор дар Нью-Йорк, ягон дополнитель мумкин ман ягон гапа нагуфта монда боша, шумо комментарияда нависен, иншоалло ҷавоб метиҳум. Як фикри дига дорум ки намедонам ин фикра шумо чӣ меген намеген, мақсуд бисёри шумода маъқул меша ин фикри ман. одамое ки то охирша нигоҳ кардан, бояд ман барои ҳамин доштум даам секретчае ки одамое ки то охирша нигоҳ кардан ҳамаи гапашро фаҳманд. Ман ҳаракат мекунам як телефони дига гиром, ҳамунҷода як симкарта мемонам фақат барои одамое ки бо ман тамосда биромаданиян, ягон мушкилӣ доранд ё ягон саволошон ҳаст, барое ки оянда грин-карта мебирояд ҷавобош, оянда бисёр чиҳо меша. Мақсад шуд шумо макати тамосда бироен, масалан ҳам WhatsApp, Viber, имо качат карда мемонам, фақат рӯзои муайян хай бинем кани худо хоҳад иншоалло ояндада агар зинда бошем ман ҳамун номера шумода мепартом, рӯи ҳамун номер шумо метавонед манда SMS кунед ҷавоб тен. Ман ҳафташда мақсад як рӯз ё 2 рӯз фақат барои ҷавобои шумо ҳамунҷода ҳамун номерода ҷавоб метиҳам. дар амони худо бошем. бахшиш вақтона гирифтум. Ҳама каса саломат бошен. Бай бай.